додгоҳи ноҳияи шоҳмансур абдулмумин халилов сокини ноҳияи рӯдакиро дар қатли ҳамкораш диловаршоҳ шомиров сокини б7фсолаи шаҳри душанбе гунаҳгор дониста барои чд сол равонаи зиндон кард наздикони диловаршоҳ шомиров мегӯянд додрас бо эълони ҳукм гуфтааст абдулмумин халилов нафари гунаҳгор мӯҳлати ҷазоро дар зиндони низомаш сангин хоҳад гузаронд ширкатдорони ҷаласаи ниҳоии додгоҳӣ мегӯянд бар асоси шаҳодати шоҳидон дар баробари нафари дуюми номаълум ки дар қазияи қатли диловаршо шомиров ширкат доштааст додситонии шаҳри душанбе парвандаи ҷиноӣ боз кардааст вақти суда гуфт ки ҷазота мебини дар назди қонун кшти бачаи ҳамизанака ҷазоша мебини суд нағз рафтор кард прокурорам нағз рафтор кард баҳодур исозода додраси ин парвандаи ҷиноӣ ба хотири анҷом нашудани муҳлати қонунӣ шудани ҳукм аз шарҳи бештари қарори додгоҳ худдорӣ кард нуриддин ғафуров вакили дифои маҳкумшуда абдулмумин халилов назари худро ба ҳукми додгоҳ дар баробари нафари зери ҳимояташ ва иқдомҳои баъдиашон шарҳ надод аммо онҳо даҳ рӯз муҳлат доранд ки дар баробари қарори додгоҳ ба зинаҳои болоӣ шикоят баранддарборада и нмфтгиё маҳкумшуда абдулмумин халилов бо марҳум диловаршо шомиров дар як нуқтаи шустушӯи мошинҳо дар ноҳияи шомансури шаҳри душанбе кор мекарданд акси ҷасади диловаршо ибтидо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар як роҳрави наздики корхонаи насоҷии пойтахт пайдо шуд дар оғоз ташхиси судии тиббӣ ба наздикон хулоса пешниҳод карда буд ки фарзандашон аз сактаи мағзӣ фавтидааст наздиконаш ҷасади диловаршоҳро ду рӯз баъд аз ҳодиса аз сардхона пайдо карда буданд раёсати умури дохилаи шаҳри душанбе он замон хабар дода буд ки абдулмумин халилов бо диловаршоҳ шомиров шоми 2ду март муноқиша карданд ки дар натиҷа абдулмумин бо як зарбаи мушд диловаршоҳро ба замин афтодааст ки дар натиҷа диловаршоҳ ҳалок шудааст